Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, бародарон ва хоҳарон азиз. Дар ин моҳи мубораки Рамазон саволҳое ки шумо ба мо равон кардагед, мо ба ин саволҳои шумо посух медиҳем. Яке аз саволҳое ки бисёр ба мо медиҳанд, ин саволе ҳаст ки мисол дар вақти рӯзагирӣ одами бемор агар масалан укол кунад ба раг ё ба мушак, рӯзаро мешканад ё не? Олимҳои мазҳаби имом Абу Ҳанифа мегӯянд ки агар дар вақти рӯзадорӣ одам укол ба мушак ё ба раг кард, ин рӯзаро намешканад. Не ки мо бояд аз уколҳое ки ғизо дорад, мисол аз ин уколҳо эҳтиёт кунем. Аксарият бародарое ки дар Қаламрави Россия зиндагӣ мекунанд савол метиҳанд ки агар масалан дар масҷидҳои Россия бисёре масҷидҳо ҳаст ки дар он ҷо имом ба мазҳаби имом Шофиӣ аст. Баъд мисол мо чӣ кор кунем? Намози таровеҳро ва намози витрро аз қафои ин имом хонем ё на? Олимҳо дар китобҳо мегӯянд ки масалан агар имом Шофии мазҳаб бошад, мо намози таровеҳро аз қафои вай хонда метавонем. Валекин агар вай имом намози таровеҳ хонад, мо намози витрро аз қафои вай хонда наметавонем. Агар имом ба мазҳаби имом Шофиӣ агар намози витрро хонад, мо метавонем аз қафои вай намози витрро хонем. Агар вай дар ракати дуюм салом диҳад, мо баъди салом додани вай мехезем ва ракати сеюмро ба анҷом мерасонем, салом метиҳем ва дуо мекунем, мехезем. Бо як саволи дигар ба мо омадагӣ ки мисол агар масалан дар моҳи шарифи Рамазон вақти суҳур аст, мисол авқот ё таоми суҳурӣ мо мехӯрем, баъд хӯрдан мефаҳмем ки азон шуда буд. Ин ҳолат рӯзаро мешканад ё не? Мо бояд донем ки дар китобҳои мисол Ҳашр Таҳтавӣ ва дигар китобҳои мазҳаби имом Абу Ҳанифа омадагӣ аст ки агар одам ё намози бомдод бошад ё намози шом бошад, фарқаш нест. Агар дар намози бомдод мисол одам баъди намози бомдод таом хӯрд ва фикр кард ки азон ҳозир вақташ бисёр аст, рӯзааш мешканад, бояд як рӯз қазо гирад. Ва баъди шома мисол пеш аз шом, азони шом набуд, пеш аз шом таом хӯрд ва баъд фаҳмид ки мисол шом ҳозир азонаш набуд, ин ҳолатам рӯзаашро мешканад. Вай фақат баъди моҳи Рамазон як рӯзро қазоӣ мегирад, тамом. Валҳамдулиллаҳи роббил аламин.